шахс аст. Воқеан қурашиҳо барои дастгир кардани Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам як ҷоизаи бузурге муайян карда буданд, 100 шутур аз барои мурдаву зиндаш, ҳатто аз барои хабар ки дар куҷо мавҷуд аст 100 шутур ҷоиза ваъда карда буданд. Суроқа ибни Молик ҳам ҳамин тамаъ дар дилаш буд ки ман худам пайдо шу кунам, барам 100 шутура муфт бигирам. Аз ин хотир нахост ки дар ҳамин амал каси дигарро шарик кунад. Ӯ ҳам қабилаша гуфт ки ту ғалат мегӯӣ, ин фалониву фалониҳо ҳастанд, мо ҳамроҳ дар як маърака будем, ино хестанд озими Мадина шуданд, ман қафо гаштам омадам, ту хато кардаӣ. То ин ки ҳо дар дили мардум мабодо ки ҳамин тамаъи 100 шутур наафтада, ино ҳам аз қафо ҳаракат накунанд. Худаш як заррае нишаст, баъдан омад ба хона, донист ки ози агар аспа савор шавам мардум мефаҳманд. Канизакша амр кард ки аспа бигир, аз маҳалла хориҷ дар пушти фалон теппаи сангӣ як харсанги калон будааст, ҳамуҷа мунтазири ман бош. Худаш баъди чанде найзара гирифт, дар даст найзара чапана қапид, нуги найзара ба замин кашон кашону дастаи найза дар дасташ ки агар мабодо касе бинад гумон кунад ки асо дорад. Ва хилват пинҳонӣ дар нисфи рӯзӣ вақте ки мардум ҳама дар роҳати истироҳат ҳастанд хориҷ шуд. Омад назди канизаш, аспа савор шуда, аспа қамчин кард, аз қафо тохт. Ин бисёр шаҳсавор буд, шахси номдор аст. Андак пештар битозем, дар ҳангоми ҷанги Бадр Иблис алайҳи лаҳна ба сурати Суроқа ибни Молик дар майдони Бадр ҳозир шуда буд. Зеро Суроқа паҳлавон буд, одами маъруф буд. Гуфт ман ҳамроҳи шумо ҳастам, то охирон қатраи хун қатитон меҷангам. Аммо вақте ки дар сафи лашкари мусалмонон Ҷибриил алайҳиссалом ва ҳамроҳи лашкари малоикаҳо дид, агар ду махода карда гирехт. Ин бечора қурашиҳо гумон карданд ки Суроқа ибни Молик аст, садо карданд: э Суроқа, куҷо мегирезӣ? Гуфт хок дар сар ту, ман Суроқа нестам. Ӯ чизеро ки ман дидастам, қасам ба Худо, агар шумо бибинед талхату мекафад. Суроқа воқеан шахси паҳлавон буд, номдор буд, ба ҳадде ба қуввати худ мағрур буд ки бибине медонад ки 4 нафар ҳастанд, худаш танҳо ба сайдшон рафт. Аз дур вақте дид чон аспа қамчин кард. Асп омад, омад, нохост пои асп ғеҷид. Суроқа паҳлавони араб, шахсе ки дар болои асп калон шидааст, аз асп омад дар замин зад. Аз ҷош хез гуфт марги ту хайрият ки ҳам қавмом нестанд, агар не шарманда мешидам дар миёни араб. И ту нахо дар ҳамин сину сол асп ғалати кӯдаки ту, як чомандози номдор. Дар дилаш андак шубҳа ғалтид, бори аввал аз асп меғалтид, боз савор шуд, боз аспа қамчин кард. Ҳамин қадар ба ҳазрат наздик шуд ки садои тиловати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аллакай дар гӯшаш меомад. Нохост ду пои аспи пеш дар замин ғӯташ хӯрд. Дар ҳамун замине ки ҳама санг аст, ду пои асп то хамгашт, то ҳамун зону дар замин фурӯ рафт. Ва Суроқа бечора боранг ями як кӯдакгорӣ омад дар тахт зад. Хест ҳамин қадар асп аз ҷош мехезонад ки хеза асп ба як зӯриву мушаққат поша кашид. Аз ҳамун ҷои сурохиҳои пош як дуд, дуди обиранг хориҷ шуд, як чанге ки мисли дуд аст. Дигар Суроқа дар даҳшат ғалтид ки дар замини сиёҳ ин дуди обиранг аз куҷо пайдо шуд. Фаҳмид ки иҷа чӣ гапе ҳаст. Субҳоналлоҳ, Худо ки ҳидоятат кунад, мушрик мефаҳмаву баъзе мусулмонзодаҳои аҳмақи мо намефаҳманд. Садо шу кард: ҳе Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, як дам сабр кунед, ман фалонӣ ҳастам, қасам ба Худо ба шумо ягон кинаву кудурат надорам, душманӣ надорам. Як лаҳза гуфт сабр кунед, мара гӯш кунед. Ҳазрат истод. Сидиқ метарсид, гуфт ё Расулаллоҳ, ин бадбахт дар шикори мо аст, яму Суроқа ибни Молики роҳзан аст, мабодо ки ягон осебе ба мо бирасонад. Аммо ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам ба ҳадде ором буд, зеро башорат аз ҷониби Худо барош омада буд. Гуфт ё Абубакр, ло таҳзан инна аллоҳа маъана. Ҳе Абубакр, гуфт ту маъзун нашав, ту зиқ нашав, Худованд ҳамроҳи мост, ту чӣ метарсӣ? Суроқа ибни Молик назди ҳазрат омад, гуфт ман фалон шахс ҳастам, шумо медонед ки Қурайш аз барои дастгир намудани Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам 100 шутур ваъда кардааст. 100 шутур. Воқеан ман ба тамаи ҳамун шутурҳо хориҷ шуда будам, аммо имрӯз мебинам ки кори шумо ҳақ аст, оқибатуламр шумо ғалаба мекунед. Оқибатуламр ина ман омадам, як каме тӯша дорам ҳамроҳам, ҳамёра ҳамроҳтон бигиред, тӯшаи роҳ. Аммо ҳазрат аз ӯ чизе наситон, фақат гуфт сирри моро пинҳон бидор. Суроқа гуфт ё Расулаллоҳ, як амоннома баром бите ки як замоне манам бигӯм ки пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам дар роҳ мулоқот карда будам, байни ман ва байни Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам чунин чунон суханҳоро бадал шуд. Ҳазрат ба Омир ибни Фуҳайра, ба мавлои Сиддиқ муроҷиат кард, гуфт барош як амоннома бинавис аз номи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ба Суроқа ибни Молик. Вақте ки менавишт, пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам роҳҳои дура мушоҳада мекард, солҳои баъдиро мушоҳада мекард. Худованд ҳиҷоба аз пеши чашмаш гирифта буд. Гуфт ё Суроқа, ё Суроқа, гуфт замоне мешавад ки мулки Кисро ва мулки Қайсар дар зери тасарруфи мусалмонон медароянд. Замоне мешавад ки мусалмонон соҳиби тахту тоҷи Кисро мешаванд ва савориҳои Кисро, дастбандову улангуҳои Кисроро дар дасти ту мекунанд ва тоҷи Кисроро дар сарат мегузоранд. Барои Суроқа воқеан аҷиб менамуд, ҳамчуноне ки барои тамоми мардуми Макка, барои мардуми Қурайш аҷиб менамуд ки ин почакандаҳо чӣ хел орзуи қасри Кисрову Қайсарро мекарда бошанд, дар сурате ки ҳам як тиканона ба зур меованд, касе дар дунё ёро намешиносанд. Ин мардуми маҷҳул чӣ хел орзуи тахти Кисроро мекарда бошанд. Суроқа ҳам ба худ андеша кард ки шояд афтоб зада бошад ин ҳазрата. Тахти Кисро куҷову ман куҷо? Дастпонаҳои тиллоиву дастпонаҳои бриллиантии Кисро куҷову ман куҷо? Аммо Суроқа чӣ медонад ки охи ин ҳабиби Худо аст? Чӣ медонад ки Худованд вақте ҳиҷоб аз пеши чашми банда гирифт, ояндаҳои дура мушоҳада мекунад, муояна мекунад? Чӣ медонад ки ин дин дини ҳақ аст ва пешвои ин мардуми солиҳ Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам ашрафи махлуқ аст, ашрафи бандагони Худост. Аз куҷо медонем? Мо ҳам намедонем. Шояд як нафар материалист ҳалҳол бошад, ҳамин қиссаҳоеро ки, ҳамин суханҳоеро ки дар тамоми кутубҳои саҳиҳа омадааст, дар ҳадисҳо омадааст, дар китобҳои тафсир омадааст, дар китобҳои таърих омадааст, дар назараш мисли афсона битова ки чӣ хел пой асп дар дохили санг, дар харсанг дохил шуд. Ақлу фаросати мо ҳамин миқдор аст. Агар материалист бошем, агар ба муъҷизаи Худо ки наъузу биллоҳ бовар надошта бошем, агар ба амрҳои хориқулода бовар надошта бошем, воқеан ин ақли ҳамин материалистӣ ва ақли моддигароӣ бисёр ақли аҳмақона аст, ақли кӯрона аст. Ҳазрати Мавлавии Рум қисса мекунад: ҷумла зарроти замину осмон лашкари ҳаққанд гоҳи имтиҳон. Дар вақти имтиҳони Парвардигор тамоми зарраҳои замину осмон ҳама ба лашкари ҳақ мубаддал мешаванд. Бодро дидӣ ки бо одон чӣ кард, обро дидӣ ки дар тӯфон чӣ кард. Бод шамоле ки бибинед дар ҳамин тобистон чӣ қадар ҷонфазо аст, чӣ қадар роҳат аст. Вақте ғазаби Худо омад, қавми Ода ки аллати лам юхлақ мислуҳа фил билод, Худованд дар борашон мегӯяд ки аз ино қавиҷусатар, аз ино паҳлавонтар ҳеҷ мардуме халқ нашудааст. Дидӣ ки як шамол чӣ гуна сар ба нест кашид, чӣ гуна нест нобуд кард. Он чи он Бобил бо он пил кард, он ки паша каллаи Намруд хӯрд. Қиссаи Асҳоби фил хуб медоне шумо, мо қиссашам кардем ҳангоми таваллуди Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ки як пашаи калаи подшоҳи бузургтарини аср Намруди золима хӯрд. Он ки санг андохт Довуде ба даст, гашт 600 пораву лашкар шикаст. Қиссаи Довуд алайҳиссаломам бисёр гуфтаем, шунидае. Мутаассифона суҳбати мо маҷоли ҳамаи қиссаҳоро шарҳу тавзеҳ додан надорад. Санг меборид бар аъдои Лут, то ки дар оби сияҳ хӯрданд ғут. Чӣ гуна Худои таоло душманони Лут алайҳиссалома, қавми Лута ба хок яксон кард, зери хок кашид. Ин қиссаҳоро шумо ҳама медонед, қиссаҳои қуръонӣ ҳастанд. Дар ҳамин ҳаёт ҳам ҳар рӯз мебинӣ аз барои Худо як давлати бузургеро ки аз рӯи истеҳсолот баъди Амрико дар ҷои дуюм меистод. Бибини ҳола як тӯфон чӣ корш кард, то ба имрӯз дига ба худ наомадиянд. Мардумеро ки аз назари истеҳсол ҷои дуюма мегирифтанд, аз рӯи сифат дар ҷои аввал буданд, Ҷопона дар назар дорам. Бибине ки як тӯфон ба чӣ мубаддалаш кард. Тасаввур кунед ки як тӯфони дига аз пишти ин тӯфон меомад, дар ҷазираҳои Ҷопон дига як шахс намемонд. Магар ҳамин қудрати Худо нест? Магар ҳамин ғазаби Худо нест аз барои Худо? Худои таоло ин қиссаҳоро меорад ки мо ибрат бигирем. Лақад кана фи қасасиҳим ибратун. Дар қиссаи ино мегӯяд барои шумо ибрат аст. Ин қиссаҳо ба ҳамин ғазаби Худо тамом намешавад. То рӯзи қиёми қиёмат ғазаби Худо болои душманои Худо поин мешавад. Гар бигӯям аз ҷимодоти ҷаҳон оқилона ёрии пайғамбарон, маснавӣ чандон шавад ки 40 шутур гар кашад оҷиз шавад аз бори пур. Ҳазрати Мавлавӣ мегӯяд агар тамоми ин ҷисмҳои мунҷамид беҷон ки ба кӯмаки пайғамбарои Худо қиём карданд як як номбар кунам, маснавӣ ба ҳадде калон мешавад ки дига дар 40 шутур бурдаш намешавад. Ҳоли 6 ҷилд аст, 600 ҷилд шояд шавад. Воқеан агар ин қиссаи ба санг фурӯ рафтани пои аспи Суроқа ибни Молику ин ҳазорҳо муъҷизаи пайғамбари моро агар маснавӣ баён мекард соҳиби маснавӣ, албатта ки ин маснавӣ 600 ҷилд зиёд мешуд. Зеро Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳазорон муъҷиза дорад. Баъд ҳазрат насиҳат мекунад мавлавии мо: ай намуда зидди ҳақ дар феъл дарс, дар миёни лашкари ӯйи битарс. Э касе ки бар зидди Худо амал мекунӣ, фармони Худоро намебарӣ, бар зидди дини Худо мубориза мебарӣ, охир рӯ дар гур ту дар миёни лашкари Худо ҳастӣ, аз ҷону тарс надорӣ. Шояд ӯ қасри 3 ошёнаву 4 ошёна қабрат шавад, як замин ларза мешавад, дар зери қасри худат зери хок мемонӣ. Шояд ӯ ҷипе ки имрӯз катакӣ карда ба суръати 150 километр дар шаҳр медавониш, анаму тобути оҳанит бишавад. Дар миёни лашкари ӯи битарс. Ҷузви ҷузват лашкари ӯ дар вифоқ, мар туро акнун мутеъанд аз нифоқ. Ту ғарра нашав ки даст дар фармони ман асту сар дар фармони ман асту по дар фармони ман аст. Ҳамаи ин лашкари Парвардигор ҳастанд. Валиллоҳи ҷунуду самавоти валард. Худорост тамоми лашкарҳои 7 осмону 7 замин. Гар бигӯяд чашмро кӯро фишор, дарди чашм аз ту барорад 100 димор. Амри Худо шавад ҳамин чашми нозанина фармон бата, ин чашм дунёро дар пеши чашмат сиёҳ мекунад. Гар ба дандон гӯяду бин мову бол, пас бибинӣ тази дандон гӯшмол. Як дандона дар дард меояд, дунёи рӯшан дар чашмат торик мешавад, таоми ширин дар комат заҳр мегардаду ин тасаввур кун ки ба ягон дарди бад мубтало шавӣ, чӣ кор мекунӣ? Боз кун тибро бихон Бобулилал, то бибинӣ лашкари танро амал. Э профессори материалисти аблаҳе ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллама гирифтори бемории эпилепсия мегӯй, рӯ дар хок, ту олим нестӣ, қасам ба Худо олим нестӣ. Эйнштейн мегуфт: наука без религии хромает. Илм бедин ланг аст, шал аст, пои ҳаракат надорад. Ту олим нестӣ, бадбахт. Боз кун тибро, бихон Бобулилал, як бори дига ҳамн китоби тиб таварақ бизан, хушрӯ нигаҳ кун то бибини лашкари танро амал. Духтарои дил дар тааҷҷуб мемонанд, ки ҳамин дил бибинед, дар як дақиқа 70 бор фишор мехӯрдааст. 70 бор, 70 бор дар як дақиқа даста фишор биде, даст дар кор мемонад. Мега дар ҳангоми ҷарроҳӣ ҳама хушрӯ рафтестай, нохост худ ба худ дил аз ҳаракат мемонад. Ё ки як шахсе ки дилаш аз ҳаракат мондааст, ҳамаи умеда мардум қатъ кардан, ки тамоман ки ин мурд, нохост дил ба ҳаракат медрояд. Чунки ҷони ҷони ҳар ҷузве вай аст, душманӣ бо ҷони ҷон осон кай аст? Охир ҳама бандаи Худо ҳастанд, тамоми аъзои бадани ту лашкари Худо ҳастанд, ба фармони Худо ҳастанд. Душманӣ бо ҷони ҷон осон кай аст? Ӯ аҳмақе ки бар зидди дин мубориза мебарад, бар зидди Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам мубориза мебарад, ӯ бо ҷисми худаш мубориза бурдестай, бо сояи худаш ҷангидестай. Ӯ бадбахт аз рӯи беақлию бефаросатӣ. Суроқа амонномаро гирифт, қафо гашт, омад, ки як гурӯҳе аз қавмаш хонаш омадиян, суроқ кардиян, ки Суроқа куҷост? Гуфтан, нест. Гуфтан, оббо, ин Суроқа фаҳмид, ки ҳамун чор нафар гурезагони Қурайш ҳастанд, барои дарёфт кардани ҳамун ҷоиза худаш танҳо рафт, ин баднафс моро ҳамроҳ нагирифт. Як гурӯҳ шудау меомаданд, ки аз сари раҳшу Суроқа биромад, гуфт: бигарде, саргардон нашаве, ё дигар касо будияну мо ҳам фанд хӯрдем, ай қафошу рафтем. Ва ҳамин хел шахсе ки дар ибтидои рӯз душмани шадидтарини Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам буд, аллакай дар интиҳои рӯз ба як дӯсту ба як ҷонфидои Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам мубаддал шуд. Андак пештар битозем. Дар замони хилофати Умари Форуқ разияллоҳу анҳ Тайсафун ба дасти мусалмонон фатҳ шуд. Мо дар мавзӯи ҳазрати Умару кишваркишоии мусалмонон дар замони хилофати ҳазрати Умар 9 ҷумъа гап задагием. Иншоалло, қавми масҷиди мо хуб медонанд, ки чӣ нав Тайсафун фатҳ шуд ва ғанимати ҷангии зиёде ба дасти мусалмонон ғалтид, аз ҷумла тахти Кисро, тоҷи Кисро, либосҳои Кисро, анамо олангову дастпонаҳои Кисро. Ва ҳамаи инҳоро ба назди ҳазрати Умар, ки халифаи мусалмонон буд, фиристоданд. Ҳазрат аз ҳамин қисса бохабар буд, аз сухане ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ба Суроқа ибни Молик гуфта буд дар ҳамун саҳрои беоб дар вақти мусофарат, бохабар буд. Гуфт: Суроқаро пайдо кунед. Суроқаро оварданд. Ҳазрат тоҷи Кисроро дар сараш гузошт ва дастпонаҳои Кисроро дар дасти Суроқа андохт. Гуфт: ё Суроқа, ёд доре, ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, Муҳаммаде ки ба шикораш баромада будӣ, дар фалон таърихи фалон сол баро чӣ гуфт? Суроқа ва тамоми саҳобаҳои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳама ба гирия афтоданд. Чӣ шахсҳои бузурге буданд, касое ки аз ҷамоли Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам чашмои худшонро сероб карданд, аз суҳбати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам истифодаву нӯши ҷон карданд. Хушо ба ҳол шуд, Худованд раҳмату мағфиратшон кунад. Дар рӯзи чаҳоруми сафар ба Бурайда ибни Ҳусайби Асламӣ мулоқот карданд. Бурайда ибни Ҳусайб ҳамроҳи 80 нафар аз қавми худ, аз Бани Аслам буданд. Ҳатто дар баъзе китобҳо, аз ҷумла дар китоби Раҳматан лилоламини Мансурпурӣ омадааст, ки Бурайда ҳам ба хотири ҳамун 100 шутур ба ҷустуҷӯи Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам хориҷ шуда буд. Лаблаби баҳр, ҳамун роҳи байни Маккаву Мадинаро ҷустуҷӯ мекарду меполид, ки мабодо дастгир шавад. Меомаданд, ё 80 нафар ҳастанд, 80 нафар савора, ҳама бо аслиҳа. Воқеан ҳазрати Абубакри Сиддиқ дар даҳшат афтод ки мабодо душманон набошанд. Вақте наздик шуданд, Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ба дӯсташ Абубакр гуфт ки бипурс ки ино аз кадом қабила ҳастанд. Суолаш кард Абубакри Сиддиқ, аз Бурайда суол кард ки ту аз кадом қабила ҳастӣ? Гуфт аз Бани Аслам. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳамаро ба фоли нек мегирифт. Гуфт иншоаллоҳ ба саломат растем. Аслам аз абу решаи саломат салом аст, ба саломат растем. Гуфт ё Абубакр, андоҳгин нашав, аз ино ба мо зиён намерасад. Баъд бод пурсидаш ки бипурс аз Бурайда ки аз кадом ашираи Бани Аслам аст, қабилаи Аслам калон аст, аз кадом ашираш аст. Суол карданд, гуфт аз Бани Саҳм. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҷавобаш гуфт ахаста саҳмак, ту гуфт ҳиссаи худта аз ислом гирифтӣ, ту мусулмон мешавӣ. Мақсад аслан арабҳо вақте ки қиръапартоӣ мекунанд, қиръакашӣ мекунанд ё вақте тақсим мекунанд, одатан тира истифода мебурданд, саҳм, тир, аз тирдон тир мекашиданд ва ҳамон қиръа мекашиданд. Яъне ту гуфт ту саҳми худта гирифтӣ, ту ҳиссаи худта аз ислом иншоаллоҳ гирифтӣ. Ва Бурайда ибни Ҳусайб ислом овард ҳамроҳи 80 нафар рафиқаш. Ислом бибинед чӣ бузургӣ дорад. Душманои ислом таъна мезананд, туҳмат мекунанд. Ислом ба зарби шамшеру ба зарби оташ дар дунё интишор ёфтааст. Қасам ба Худо, дурӯғи маҳз аст. Ман аз ибтидои ислом бароту қисса карда омадаистам, дар ягон ҷо диде ки ягон шахсам маҷбуран мусалмон карда бошанд? Иншоаллоҳ али то интиҳош ҳам ягон каса во намехӯред. Ва ҳамон касое ки даъво мекунанд ки ислом ба зарби шамшеру ба зарби оташ паҳн шудааст, валлоҳи ягон ҳуҷҷату далилам надоранд ва ҷуръатам надоранд ки дар назди як олими исломӣ рӯ ба рӯ истода ва мисханшона гӯянд. Ин ислом дини маҷбурӣ нест, ин ислом дини зиндагардонанда аст. Дилҳои беморро шифо мебахшад, қалбҳои мурдаро аз нав зинда мекунад. Ислом ҷомеаро зинда кард. Як олими фаронсавӣ аст, Ламартин, шояд баъзеҳо номша медонанд, баъзеҳо намедонанд. Дар бораи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам суханое навиштааст. Қасам ба Худо, хондум, об шудум. Субҳоналлоҳ, як нафар насронӣ дар бораи Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ин фикра ақидаҳоро дора буд. Як нафар ба ном аблаҳи мусалмон пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам гирифтори бемории эпилепсия медонистааст. Ламартин мегӯяд ӯ бори гарону вазнин ки тамоми башарият тоқати бардоштани ӯро надоштанд, аз миёни дар таърихи башар ягона шахсе ки ӯ бора бар дӯш гирифт Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам буд. Ва ин шахс ҳамун девору монеаеро ки байни банда ва байни Худо буд, аз хурофот ва аз расму русумоти бегонаву ҳарому бидъатӣ ҳамаро барканд, то ин ки банда бевосита Худои худша ибодат кунад, бе ягон васила Худои худша ибодат кунад, дуову дурудша бевосита ба сӯи Парвардигор мувоҷеҳ гардонад. Ин гуфт кори андак нест. Валлоҳ тамоми бани башар тавони бардошти бора надоштанд. Аммо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам бо вуҷуди он ки афзораш, имконоташ хеле кам буд, ҳамин бори гарона ба дӯш гирифт. Пас имрӯз мо бояд мега ҳамду ситоиши Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам кунем ки бани башара наҷот дод аз бутпарастӣ, аз оташпарастӣ, аз сагпарастӣ, аз харпарастӣ ва амсоли ин. Дар рӯзи панҷуми сафар як корвонеро мулоқот карданд ки дар байни ӯ корвониҳо ҳазрати Зубайр ибни Аввом ҳавории Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам буд. Зубайр ибни Аввом писари аммаи Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Ва Зубайр аз сафари тиҷоратӣ аз Шом меомад ки нохост Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дар байни роҳ мулоқот кард. Ду либоси бисёр зебо харида буд, либоси сафед, ду ҷомаи сафеди зебо. Якеша ба Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам пӯшонид, якеша ба Абубакри Сиддиқ, ва ҳар дӯст либоси сафедпӯш, формаҳои ҳар душ як шаклу як ранг буд. Ҳар ду вориди Қубо шуданд. Аз роҳи Макка ба Мадина дар ибтидо Қубо шурӯъ мешавад. Қубо ҳар омадан мардуми Мадина, ансориҳо ки аз қудуми пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам бохабар буданд, медонистанд ки ҳазрат аллакай аз Макка хориҷ шудааст, муддати як ҳафта гузашта истодааст. Ҳар рӯз мебаромаданд то вақти анами нисфирӯзӣ, то вақте ки дигар аз шиддати гармӣ истода намешуд, дар он минтақаи ҳарра мунтазири Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам меистоданд. Ҳамон рӯзам рафтанд то нисфирӯзӣ истоданд, аммо диданд ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам намудор нест. Гуфтанд меравем, каме истироҳат мекунем, афтоб ки тобишаш камтар шуд, бегоҳи рӯзӣ бо хориҷ мешавем. Нав дар ҳуҷраҳои худ чу дохил шуда буданд, қудрати Худои таоло як яҳудӣ дар ҳамон Қубо болои боми хонаш ба коре баромадааст. Нохост дид ки се шутур омада истодааст. Яҳудӣ медонист ки мусалмонон мунтазири Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳастанд. Аз ин хотир бо тамоми овоз садо кард ки ай маъшари мусалмонон, хориҷ шавед, эй маъшари араб, ба сӯи неъмату ба сӯи давлате ки Худо баротон муяссар гардондааст хориҷ шавед, ба сӯи давлате ки шумо мунтазири ӯ ҳастед хориҷ шавед. Мардум бечоро дар даҳшат ғалтиданд, чӣ бошад? Шамшеро дар даст паридан аз хонаҳо хориҷ шуданд. Диданд ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳамроҳи Абубакри Сиддиқ, ҳамроҳи Абдуллоҳ ибни Урайқити раҳбалад ва Омир ибни Фуҳайра шутурсавор омада истодаанд. Мардум ба шодмонӣ ба истиқболшон тохтанд. Ҳазрат вақте ки аз Қубо ворид мешуд, аз назди хонаи касе ки мегузашт таоруф мекарданд ки марҳамат ҳазрат, ба хонаи мо марҳамат кун, молу ҷону сарвату аслиҳа мо ҳама дар ихтиёри ту, ба ҷон меҳмондории туро мекунем. Аммо аввал шахсе ки ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам ба ҳуҷраш даъват кард, Кулсум ибни Ҳадм буд. Кулсум ибни Ҳадм. Муллоҳо дар хотир ту бигирӣ, вале переаттестатсия дар тари савол ҳастай. Кулсум ибни Ҳадм дар Зодулмаод номи як шахси дигарам Ибни Қайими Ҷавзия овардааст, Саъд ибни Хайсама. Саъд ибни Хайсама яке аз ҳамон ашхосе ҳаст ки аз нуқабо буд, ҳамон 12 шахсе ки бо Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам байъат карда буданд, яке аз ҳамин Бани Авс, аз қабилаи Авс, Саъд ибни Хайсама буд. Аммо қавли аввал дурусттар аст, ҳамон Кулсум ибни Ҳадм. Ҳазрат дар хонаи Кулсум ибни Ҳадм хориҷ шуд. Мардум дар ибтидо намедонистанд ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам кадомаш аст. Тасаввур кунед, мардуми Қубо ҳама мусулмон набуд ва аксари мусулмонҳорам дар вақте ки бо Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ӯ 75 нафар байъат карданд, ширкат надоштанд. Аз ин хотир меомаданд, медиданд ки Сиддиқи Акбар фармон метаву и тараф ӯ тараф мардума раҳнамоӣ мекунад, гумон карданд ки ҳазрати Абубакри Сиддиқ Расулуллоҳ аст. Аммо вақте ки ҳазрат ҳам хомӯш аст, Худои таоло як сакинае дар қалбаш ворид кардааст, бисёр ором бо тамкин. Вақти офтоб болои ҳазрат тофт, Абубакри Сиддиқ омад бо баданаш болои сари Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам худро соябон гардонид. Баъд мардум фаҳмиданд ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам кадомаш будааст. Қисса кӯтоҳ, дар хонаи Кулсум ибни Ҳадм муддати дар баъзе таърихҳо омадааст 4 рӯз. Вуруд чун ба Қубо рӯзи душанбе 8 Рабиулаввал буд, мувофиқ ба 23 сентябри соли 622. 23 сентябри соли 622 ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дохили Қубо шуд. Ибни Исҳоқ ва Ибни Ҳишом мегӯянд 4 рӯз дар хонаи Кулсум ибни Ҳадм Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам иқомат варзид. Душанбе, сешанбе, чоршанбе ва панҷшанбе. Дар рӯзи ҷумъа ҳазрат ба сӯи Мадина раҳсипор шуд. Шояд барои ҳоҷиён тааҷҷубовар бошад, ки охир Қубо дар Мадина ҳаст, чӣ хел Мадина? Дар ӯ замонҳо Мадинаи Мунаввара то ин ҳад калон набуд, хурд буд ва ин Қубо аз Мадина хориҷ буд. Ин як маҳаллае буд дар ҳаволии Мадина, ҳоли худи Мадина набуд. Ва Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дар роҳ дар ибтидо дар ҳамин Қубо якчанд муддате сукунат кард. Аммо Имом Бухорӣ дар саҳиҳаш як ривоят овардааст, ки 24 рӯз Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дар хонаи Кулсум ибни Ҳадм меҳмон буд. Дар як ривояти дигар омадааст, ки зиёда аз 10 рӯз, ва дар як ривояти дигар омадааст 14 рӯз. Ҳамин ривояти 4 рӯзаш осонтар аст ва ҳамин ривояти 4 рӯза уламои муҳаққиқи муаррихи баъдинарам ихтиёр кардаанд, аз ҷумла Шайх Муборакфурӣ дар Арраҳиқ улмахтум. Аз ҳамин хотир ҳамин адади 4-ро бигирем, ҳамо ҳисобе карда овардаистем, бисёр осонак аст ёфтанаш. Ӯ касое ки мегӯянд муддати зиёдтар зиндагӣ кардааст, аз ҷумла Ибни Қайими Ҷавзия мегӯяд 14 рӯз зиндагӣ кардааст. Оно иддао мекунанд, ки дар Қубо Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам масҷиди аввале ки дар ислом сохта шудааст поягузорӣ кард. Ҳамин масҷиди Қубо аввалин масҷидест, ки дар ислом сохта шудааст, қабл аз ислом не, дар замони ислом. Чӣ хел мегӯянд дар муддати 4 рӯз масҷид сохта шуд? Аммо ӯ касое ки ғайрату шуҷоати мусалмононро, ҷонсупурдагӣ ва сарсупурдагии мусалмононро медонанд, албатта мегӯянд, ки дар муддати 4 рӯз сохтмони масҷид дар ӯ асру замон мушкил набуд. Ӯ замон ин мушкилиҳои мо набуд, ки нақша бикашиву ай тамоми инстансияҳо бигзариву ҳаме ки мехостанд масҷид кунанд, дар ҳол месохтанаш ва барои сохтмоншам тамоми масолиҳи ҳамун табииро истифода мебурданд. И бомҳои замонавии имрӯза набуд, ин дулини хоку бало бизананд. Ҳамин болоша ба химчаҳо маҳкам мекарданд одатан. Аз ҳамин хотир дар 4 рӯз сохтани масҷид чӣ мушкилӣ дорад? Хосатан вақте ҳашар эълон шавад. Ҳафтаи гузашта мо ҳашар эълон карда будем. Афсӯс, ки ҳамун рӯйхатеро ки раиси маҳалла бобои ҳоҷи Холмурод овард дар дастам дод, фаромӯш кардам, нагирифтам. Адади шахсое ки хурду бузург дар ҳамин ҳашар иштирок кардиянд ба 37 нафар мерасад. Аз маҳаллаи Қазоқон 112, 101, Зарафшон, ҳатто аз маҳаллаи тарафи 65, 64 аз ҳамҷоро омада буданд. Дар як масҷиди ҷомеае ки алҳамдулиллоҳ зиёда аз 5000, шояд 6000 намозхон ҷамъ мешавад дар рӯзи ҷумъа, ҳашар эълон кардем, ҳамагӣ ҳамин қадар одам омадааст. Субҳоналлоҳ. Дар гуфтам девор гӯшдор. Ман ин гапҳоро беҳуда намегӯм, барои хулоса кардан мегӯм. Шумо худто ака қазоват кардан бигиред. Ва рӯзи ҷумъа ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам ба Бани Наҷор, ба хазраҷиҳо ки тағоиёи он ҳазрат ҳастанд, қиссашро ман гуфта будам, шумо медонед, одам фиристод, ки ман дохили Мадина мехоҳам шавам. Бани Наҷор тамоми мардҳое ки қудрати шамшер бардоштан доштанд, ҳама мусаллаҳ шуданд ва омаданд ва аз ду ҷониб саф гирифтаву Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллама дар миёна гирифтанд ҳамроҳи шутураш ва озими Мадинаи Мунаввара шуданд. Дар роҳ меомаданд, як мавзее аст бо номи мавзеи Бани Солим ибни Авф маъруф аст. Имрӯз ӯра Мадина шудааст. Ҳамин дар вуруд наздик ба Мадина дар як дарачае ҳамин қавми Солим ибни Авф зиндагӣ мекарданд. Дар дохили ҳамун дара як масҷиде низ доштанд. Вақти намози пешин шид, рӯзи ҷумъа буд. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам ҷумъаи аввал дар исломро дар ан ҳамин дараи Бани Солим ибни Авф дар наздикии Мадинаи Мунаввара гузошт. Соли 2007 ман ҳоҷиёро бурда будам ба ҳамин масҷиди Бани Солим ибни Авф, ки аввал масҷиде ки намози ҷумъа хонда шуда сараби масҷид аст. Баъди адои намози ҷумъа ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам вориди Мадинаи Мунаввара шуд. Ака чӣ шӯру чӣ ҳангомае дар Мадина буд. Ясриб Мадинатуррасул ном гирифт. بعداً کوتاهش کردن مدینه. امروز در تمام عالم با نام مدینه معروف است. مردها همه با صدای تکبیر، زنهای مسلمان همه خارج شده و صف بسته در وصف رسول الله صلی الله علیه و سلم نعت سرایی میکردند. طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا لله داع ایها المبعوث فینا جئت بالامر المطاع فی روایت جئت شرفت المدینه مرحبا یا خیر داع. همون طلع البدر علینا که قاریا میخوانند در وقت مولود، انا همون نظمی هست که زنان و دختران انصار در نعت رسول الله صلی الله علیه و سلم هنگام ورود آن حضرت به مدینه منوره سراییدند. طلع البدر علینا من ثنیات الوداع. ماه شب 14، این بدر ماه شب 14 هم میگن، یعنی انم ماه کامل پره نازنین از ثنیه وداع، از عقبه وداع بر ما نمایان شد. یک عقبچه هست بین مدینه و بین قبا با نام ثنیه وداع معروف است. مردم مدینه وقتی که یک مهمان عزیز شونه میخواستن گسل کنن، تا همونجا را همراهش مشایعت میکردن و در همونجا خداحافظی میکردن. بدری تمام ماه شب 14 از ثنیه وداع میگه برای ما ظاهر شد. وجب الشکر علینا ما دعا لله داع. تا زمانی که دنیا هست، تا ابد، تا زمانی که یک بنده دعا کننده خدا در دنیا موجود است، شکرگزاری نعمت خدا بر ما انصاری ها واجب شد. یا الله، تا زمان دنیا باقی است برای این نعمت بزرگ شکرگزاری نعمت الله بر ما واجب شد. ایها المبعوث فینا جئت بالامر المطاع. ای مبعوث شده از میانه ما، ای کسی که خدای تعالی تو را به پیغمبری برگزید از میانه ما، تو یک امر را، یک فرمان را، یک دین را آوردی که مطاع است، اطاعت آن واجب است. جئت شرفت المدینه، تو به قدوم خودت مدینه را مشرف گردانیدی، قدوم تو باعث شرف و عزت مدینه منوره گشت. جئت شرفت المدینه مرحبا یا خیر دعا. خوش آمدی، قدومت مبارک باشد ای بهترین دعا کننده های خدا، ای بهترین دعای پروردگاری بزرگ. حضرت صلی الله علیه و سلم بالای شتر سوار می آمد. مردم انصار در هر محله می رسید، بعضی ها می آمدن سری راه شتر را می گرفتن، می خواستن از مهار شتر بکشن به خانه هاشو بدرونن. این چه دولتی بزرگ است که پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم مهمانت شود. سبحان الله. اما حضرت هر وقتی که راه شتر را می گرفتن اعلان میکرد خلوا سبیلها فانها مأموره. هم مردم سری راه شتر را باز کنه، این شتر از جانب خداوند مأمور است، کاردارش نشوه، این خودش جای نشست شمیابد. شتر آمد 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 در میانه شهر مدینه منوره رسید و همون موضعی که امروز با نام مسجد نبوی در شرق غرب در تمام عالم معروف و مشهور است، در همون موضع شتر به زمین نشست. حضرت از بالاش پایین نشد، شتر باز از جاش برخاست، یک چند قدم رفت، باز برگشت، آمد در همون موضعی که نشسته بود نشست. حضرت صلی الله علیه و سلم بعدا از بالای شتر فرامد که ابو ایوب انصاری، خالد ابن زید، نامش خالد ابن زید است ابو ایوب، اما با تخلص ابو ایوب انصاری مشهور است. الکی بار وقت جامدان نبود، خرجین های رسول الله صلی الله علیه و سلم گرفته است، دوام به خانه برده است. همه اروسا میگن کو نقل سفتروی شستیه ایده گرفته برده است. حضرت پرسید که این بارای من کجا شد؟ رختی سفرم کو. ابو ایوب گفت یا رسول الله من بردمش خانه بردم. Ҳазрат гуфт алмаръу маъа раҳлиҳ, мард ҳамроҳи бору рахти сафараш бояд боша. Акман қати Абу Аюб меравам. Имом Бухорӣ як ривояти дигар ҳам зикр мекунад. Мегӯяд вақте ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам аз шутур фаромад, гуфт хонаи хеши таборҳои мо аз Бани Наҷор хонаи ки наздиктар аст? Абу Аюб парид хез, гуфт ё Расулаллоҳ, ина гуфт сарои ман, ина дари ҳавлим, ина ман каминаи камтарин хизматгорат. Борора дар дасташ гирифта раҳ кишад. Ҳазрат гуфт набоша як хона барои мо муҳайё кун. Ва шутур ба дасти Асъад ибни Зурора разияллоҳу анҳу расид. Асъад ибни Зурора дарав шутурра гирифт ба ҳавлии худаш бурд, ки шутурра лоақал гуфт ман тарбият кунам. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам дар хонаи Абу Аюби Ансорӣ меҳмон шуд. Чанд муддате Абу Аюби Ансорӣ мизбони Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам буд, соҳиби фарзанд буд. Дар шикамаш намехӯрду назди ҳазрат таом мефиристод. Хизмати ҳазрата кардааст, ба ҳадде хизмат кардааст ки андак пештар битозем дар таърих. Як замоне Абу Аюби Ансорӣ ба Басра омад дар замони хилофати ҳазрати Алӣ разияллоҳу анҳу. Абдуллоҳ ибни Аббос разияллоҳу анҳу волии Басра буд. Абу Аюб ки омад дар Басра даромад, Абдуллоҳ ибни Аббос мулоқоташ кард, овардаш ба хонааш. Як хонаи фасон дошт, охи волӣ боши ва хонаи фасон надошта боши, хонаи хуб дошт. Хонаро дар ихтиёри Абу Аюб гузошта, зану фарзандоша гирифт бирафт. Худаш дар як корвонсаро мезиста, зану фарзандша дар хонаи як хешаш гузошт. Чанд рӯзе Абу Аюби Ансорӣ зиндагӣ кард. Бечора хабарам надора, ин хиёл кардааст ки ягон хонаи кироя шинондиянам. Баъд фаҳмид ки хонаи ҳазрати Абдуллоҳ ибни Аббос будааст. Худаш бечораи намехел саргардон, волии худаш саргардон, ҷо надора. Баъд маломаташ кард ки ту чаро ин кора кардӣ? Охи ман танҳо будам, ту ҳамроҳи аҳли байтат хонаро тарк кардӣ рафте. Гуфт ё Абу Аюб, он меҳмондорие ки ту ҳабиби Худо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам кардӣ, қасам ба Худо гуфт агар тамоми мусалмонони шарқ ғарб ҷамъ оянд ва ҳар кадомаш ба беҳтарин навъу сурат меҳмондории тура кунанд, аз 100 ҳаққи ту як ҳақта адо карда наметавонем. Ту мизбони пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳастӣ, чӣ хел мо тура меҳмондорӣ накунем? 6000 динор ҳадияш кард вақте ки мехост боз бигарда бирава. Абу Аюбам қарздор будаст абу рӯзо ва хилъати зебош дод, аспаш дод, туҳфаҳои хеле гаронбаҳо барош ҳадия кард ва хушомадеш гуфт. Ва ҳамин давлати бузург, неъмати бузург насиби ҳазрати Абу Аюби Ансорӣ гашт. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дар хонаи Абу Аюби Ансорӣ истиқомат мекарда, шурӯъ кард дар ваҳлаи аввал, дар навбати аввал ба сохтмони масҷиди Набавӣ ки маркази давлати исломӣ, маҷлиси олии давлати аввали исломӣ ва макони тамоми маҷолису тамоми даъватҳои исломӣ баъдан сохта шуд. Иншоалло дар ҳамин ҷа суҳбати худа қатъ мекунем, барои вақт тамом шуд. Ҳафтаи оянда дар бораи авзои Мадина, аҳволи Мадина, сохтмони масҷиди Набавӣ иншоалло, яъне суҳбат мона аз ҳамин мавзее ки қатъ кардем боз идома хоҳем дод. Ва охиру даъвона ан алҳамду лиллаҳи раббил оламин. Фар шудаанд, дар ҳақшон дуо мекунем ки Худованд ҷоҳои бисёр сазовору муносиба насибу рӯзишон гардонад ва Парвардигор бо сари баланд, бо обрӯву иззат, бо шараф бозгаштана барошон насибу рӯзӣ бигардонад. Як бародари бисёр азизу гиромимон Иброҳимҷон як-ду ҳафта пеш шинос шудем. Як рӯз дар бораи ҳамин хайроту эҳсонот суҳбат мекардем. Баъди намоз наздам омад, гуфт домло ман метавонам каме кӯмак кунам. 10 тон арматура гирифта овард рӯзи шанбе, дар ҳамон рӯзе ки дар масҷид ҳашар буд. Худо баракаташ битав, Парвардигор амри хайре ки анҷом додааст ба даргоҳ қабулу мақбул созад ва фардо рӯзи қиёмат ҳамроҳи масҷидсозон ки дар раъси эшон Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам қарор дорад маҳшураш бигардонад. Хуб, дар ҳаққи Бахтиёр, бародармо Бахтиёр ки бисёр маҳиб аст, Худованд саодати дорайна насибу рӯзиш бигардонад. Бародармо Ҳоҷи Холмурод Хушвақтов устод бунам аст ки барои ободонии маҳалла воқеан хидмату талоши зиёде мекунад. Дуо мекунем ки Парвардигор муроду мақсудоша ҳосил бигардонад ва фарзандову набераҳошам мисли худаш муҳиб ба камол бирасонад. Дар ҳаққи бародармо Икромҷон дуо мекунем ва Ҳусейнҷон ки Худованд дар корошу баракат равнақ ато фармояд. Дар ҳаққи марҳум Ҳоҷи Мурод Алӣ Худованд раҳмату мағфираташ кунад, як муҳиби масҷид буд ва Парвардигор дар ҷавори раҳмати хеш мустақарраш бигардонад. Дар ҳаққи Ҳоҷи Валиҷони бародармо дуо мекунем, Парвардигор ҷамеи муроду мақсудоша ҳосил бигардонад. Худованд муҳаббати масҷиду муҳаббати уламои исломиро дар қалбаш бозам бештар зоитар бигардонад, яъне бағайраттар шавад. Омин. Дайрона мекунем. Хуб, як бародар мегӯяд ки ним сол шуд, дуо кунед аз қарз халос шавам, болои қарз ҳам дуо кунед духтардор шавам. Болои қарз не бародар, иншоалло ин як талофӣ аст аз ҷониби Парвардигор. Шояд Худои Таоло ба қудуми ҳамин тифлаке ки ба дунё меояд қарзҳои тура ҳамаро аз сарат соқит бигардонад. Парвардигор аз нанги қарз наҷотат битаву ризқу рӯзита фароху васеъ бигардонаву Худованд мусоадат кунад ки оилат як фарзанди солиҳа, хоҳ писар бошаву хоҳ духтар. Иншоалло писарам бисёр хуб аст, мардум орзуи писар мекунанд, ту духтар талаб кадай ва Парвардигор ҷамеи муроду мақсудота ҳосил бигардонад. Омин. Хуб, як бародар мегӯяд ки дар ҳаққи бародарам дастаҷамъона дуо кунед ки 13 сол аст ки бефарзанд аст, Худованд ӯро соҳиби фарзанд кунад. Дар ҳаққи ин бародар ва дар ҳаққи тамоми бародарову хоҳарои исломӣ ки имрӯз ниёз ба фарзанд доранд, дар умеди фарзанд ҳастанд, аз ҷумла дар ҳаққи фарзанди худмонам дуо мекунем ки Худовандо барошу фарзандои солиҳу нури чашм ато кунад ва Худовандо ҷамеи муроду мақсудошона ҳосил гардонад. Як бародар мегӯяд ки имрӯз рӯзи қабули дуост, дуо кунед ки бар ман як завҷаи муслимаву худотарс насиби рӯзӣ гардонад. Э хушо ба ҳолат. Парвардигоро тамоми ин ҷавонои моро ки ҳанӯз зандор нестанд, баъзе шахсҳои зандорам ки бо орзуи зангирӣ доранд, Худовандо соҳиби занҳои солиҳашу гардон. Воқеан ин зани солиҳа як неъмати бузурги Худо аст. Неъмати дунё зани дандон бувад, безани дандон ҷаҳон зиндон бувад. Албатта ӯ неъмат зани солиҳа аст, агар зани ҷакҷакӣ бошад дарди дандон мешавад. Пас Худовандо соҳиби зани солиҳашон гардон ва аз фарзандшу аз домоншу фарзандони солиҳу фарзандони ходим ба дунё биёр ки ҷомеаро тараққӣ ва вусъат бахшанд. Омин. Як бародар мегӯяд дар ҳаққи падарам дуо кунед ки кадом рӯзе соҳиби абера мешавад, аммо аз шаробнӯшӣ ҳолиам даст боз надоштааст. Парвардигоро ислоҳаш кун. Худовандо ақлу фаросати ин бобокалона дар кор бидрор. Парвардигоро мусоадат фармо ки ҳамун набераву абераҳош ҷамъ шаванд, вақте ки мехоҳад шароб бинӯшад, шароба шишаи шароба дар сараш майда кунанд то барош як дарси ибрат бигардад. Омин. Як бародар аз ноҳияи Ҳисор, хуб, як гурӯҳи мухлисо будиянд, хоҳиш карданд ки хуб дар ҳақшон дуои хайр кунем. Як додаршон дар беморхона касали вазнин будаст. Дар ҳаққи додари ӣ ва дар ҳаққи тамоми бародарои мусалмон ки имрӯз дар беморхонаҳо ҳастанд ё дар хонаҳо бемор ҳастанд, Парвардигоро барошон шифои комилу оҷил ато кун ва чашми хешу ақрабошона ба дидоршон ба саломатишон рӯшан гардон. Омин. Як бародар мегӯяд ки аз шумо хоҳиш мекунем ки дар ҳаққи хуб раҳбари мо дуо кунед ки Худованд ӯро ба роҳи сиротулмустақим ҳидоят кунад. Шояд дар ягон корхонаи бародар кор мекунад. Парвардигор ин раҳбара тамоми раҳбароро ҳидоят фармояд дар роҳи сиротулмустақим. Худовандо барошон ошкор бисоз то дарк кунанд ки раҳбари тамом, раҳбари мутлақ, подшоҳи мутлақ фақат ва фақат ту ҳастӣ. Худовандо ҳамира ҳидоят кун то ҳама дарк кунанд ва ибодати тура тарк насозанд. Илоҳо чунон кун ки поёни кор ту хушнуд бошӣ ва мо растагор. Як бародар гуфтааст дар ҳаққи гузаштаҳомон дуо мекардем ки хобҳои ноҷо дида истодаем. Ҳамун гузаштаҳотун ба фикрам ки умед доранд ки як каф дуо дар ҳақшу куне, як амали хайр куне, як садақоти хайрот куне. Як бародари ҳамсоямон мегӯяд ки ҳами беваи кампири момам чанд шавши дар хоб медуряд, чӣ дар дора и кампир? О худо ҷон тамас кина, гуфтам дар хобат медуряд ки я тавақнун хайр ки мембир ё ки я тавақнун кини, ҳамун рӯҳаш осуда шавад. Дуо мекунем ки Парвардигору арвоҳи гузаштаҳои моро раҳмат мағфират кун ва дар ҷавори раҳмати хеш мустақар гардон. Ва имрӯз ки рӯзи ҷумъа аст, рӯзи иҷобати дуоҳост, Парвардигору оҷизона дуо мекунем агар дар ибодот чун нуқсоне воқеъ шуда бошад омурзида гардон ва Худовандо раҳмат мағфиратшон кун. Омин. ин бисёр майдаи бадаиро хонда наметонем. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين. و як хоҳари исломӣ ман гумон кардам ягон хат роӣ кардааст ки пул роӣ карда даст, талаби дуо доштааст. Дуо мекунем дар ҳаққаш ки Худованд аввалан ин хоҳарро аз ҷамеи бало ва офот нигаҳбон бошад ва Худованд барош мисли худаш фарзандони солиҳу солиҳаву мусалмони воқеӣ ато фармояд ва Худованд тавассути фарзандои ҳалолзода ки аз ҳамин хоҳарои муъмина ва мушфиқа ба дунё меоянд ҷомеаро ободон гардонад ва фисқу фасода дур бисозад. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين برحمتك يا أرحم الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه دعوة تامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.